маркази омӯзишии Кабир скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кӯриёӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. илова бар ин дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони бо таҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. синфхонаҳо бо муосиртарин айёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. маврид ба таъкид аст ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда ба онҳо мураббиёҳои соҳиб тахассус тарбия медиҳанд. явуз ба ман нигоҳ кун. гӯш кун маро. полковник Эрдемро гирифта. аз ин ҷо равед лутфан. дарьё, наметавонам. ту маҷбур ҳастӣ ки ин корро кунӣ. наметавонам дарьё, наметавонам. ман гумон кардам ки дигар ҳеҷ гоҳ ошиқ намешавам, вале дар ҳаётам ту пайдо шудӣ. маро боз ба ҳаёт баргардондӣ. туро ман дар ин ҷо партофта наметавонам. мефаҳмӣ? ман ҳам ҳамин гуна фикр мекардам. ба худ мегуфтам ки дарьё, ин одам дигар ҳеҷ касеро дӯст намедорад. ба худ мегуфтам ки фикри явузро накун, аммо намешуд. бояд ки ягон илоҷаш бошад. ба фикр фурӯ рафтаед қумандон? хаёлӣ, фарз кардем ки ту ошиқ шудӣ ё ин ки касеро дӯст доштӣ. аз куҷо як девона пайдо шуда туро мегӯяд ки интихоб кун, қумандонат ё дӯст доштаат. ту киро интихоб мекардӣ? қумандон, ман ошиқ нашудаам, намедонам. гоҳо ҳолат маро маҷбур месозад ки интихоб кунам. хаёлӣ, як иштибоҳ метавонад ки тамоми корро вайрон созад. мефаҳмӣ? гумон мекунӣ ки коҳи барф ба пуштат бор мешаваду бор мешавад. ту зери он мемонӣ. барои чӣ ин қадар ғусса мехӯред қумандон? шумо чӣ рӯзҳоро аз сар гузарондед? чӣ рӯзҳоеро пас сар накардам, вале онҳо оташи қалбамро хомӯш карда наметавонанд. агар дар он ҷо ман дарьёро аз даст медодам ё ин ки ӯ дар он ҷо пора пора мешуд, агар боз ҷасади як дӯстдоштаи дигарамро ба оғӯш мегирифтам. дарьё инро фикр накардааст? 50 маротиба фикр кардааст. гӯш кунед, дарьё духтари нотарс аст. явуз, ту мисли гули хордор ҳастӣ, ҳамаро ҳимоя мекунӣ. дарьё ҳам ҳамин гуна аст. ту нафари мисли худатро пайдо кардӣ ки туро дӯст медорад. худашро барои ту қурбон мекунад. дигар чӣ мехоҳӣ? дигар намехоҳам ки касе бо айби ман қурбон шавад. усто явуз, муҳаббатро савдо намекунанд. мо инҷо барои савдо омадем. пул мехоҳем, мансаб мехоҳем ё боварӣ мехоҳем? гӯш кунед, ман ҷонамро медиҳам. барои парчам ҷонамро медиҳам. барои шумо, барои устод ҷонамро медиҳам. устод рост мегӯянд. дар ин кор савдо нест. аз дурӣ муҳокима кардан кори осон аст дӯстон. қумандон ақлашро гум кардааст. чӣ тавр гум накунад? акаи Эрдем,
شما وقت دارید در یک مسئله با شما صحبت کردن میخواستم. البته. در کدام مسئله؟ در مسئله ایلیم. خب گوش میکنم. شاید کمی بیعقلی هم نماید، اما گفتن میخواهم که ایلیم از آغاز با کشافانی ترکیه کار نمیکرد، همین طور؟ با این چی گفتن میخوایی؟